BMW пятёрка бачо солаш 2009 Америка. Объёми мотораш 3. Бензини холи. Мошина омадагер, растамошка надорад, растамошкаша хай мекунад. Мойка нокай хай нек састаи мошин созад. 4 электропакет дорад. Коробкаш автомат ай кондиционер. Ҳамаш қоидави кор мекунад. Баъд чанд қар аз худ дошта бошам яка? Да. Да мекунам. Ва нақша чанд сум гуфтесен? 75 000. 75 та бо савдо мешавад. Номероша мемонам, занг мезанем бачо, хай бо барои шумо пурратар маълумот метавад. 555 55 31 13. Не, не, вай нашуд. Toyota Fielder бачо солаш 2007 хоб тонировка кардага, мошин ду мошин овардан шад. Хоб уҷатош қайд тонировкаш як сола ая? Америка? Япония зад камераам дора. Боз як салонша мегирем, салонша бинем бачо. Хоб 4 электропакет 119 000 пробег дорад. Коробкаш автомат ай кондиционер. Кондиционер ҳамаш кор мекунад. Объём мотор як гашта? Гашт, а. Бензин? Бензин холи оли газ. Хоб, ба нарха чанд сум гуфти ака? Ҷои машини 65 000, 2007 як сол тайёр. Номеро телефон тагу моне? 988 Аҳа. 19 19 00. Бо бародарон номеро шаҳи монум занг мезанед, хай бо барои шумо пурратар маълумот метавад. Хай бо ин ахто нест аст имрӯз. Toyota Vox бачо солаш 2010 хоб объёми мотораш 2.5 бензин. Обиноз як дур мегӯм як бинем. 70 хоб 4 электропакет, коробкаш автомат, телевизор, кондиционер, ҳамаш қоидави кор мекунад. Хоб Амина? Иша чанд сум гуфтеси ака? Хоб, бародарон номеро ша мемонам, занг мезанем, хай бо барои шумо пурратар маълумот метавад. Ҳам номеро ҳам мошинамон мешавад. Хоб бародарон ман номеро ша мемонам, занг мезанем, хай бо акам барои шумо пурратар маълумот метавад. Хай бо ин ахтои нест аст ин мошина. Хоб Opel Vectra бачо солаш 2000 номерош транзит объёми мотор 1.8 бензини холи. Як салонша мегирем бачо, салонша як бинем. Хоб коробкаш автомат ай, телевизор, кондиционер кор мекунад. Састани мошин соза бачо, хай уҷатош ба чанд хайна ака? Як сол уҷат дорад. Баъд хеле масъалаи хатаҳоиш чӣ хелай? Баъд ҷои сумгирӣ чанд сол? Номеро телефон ҳаст намонем? 918 16 16 25 занг мезанем бачаҳо, хай бо савдо мешавад. Бачаҳое ки Опелои караван пурсидагӣ буден, хоб ин якта солаш 96 номерам дора. Родной краскаш. Хоб баъд масъалаи хеле хадавиш чӣ хеле? Хадавиш ҳама сӯза. Задагӣ, пусидагӣ. Задагӣ, пусидагӣ ҷошта ҷавоб. Хоб боз як салом шом мегирем бачаҳо, салом шом бинем. Хоб 284 000 пробег дора, коробкаш механик, лук дора. Кондиционер надора? Не, надора. Хоб, объёми мотораш 1,6 простой. Газ бензин а? Газ бензин а. Ҳуҷҷатҳош ба чанд қайна? Як сола ҳуҷҷат дорад. 8 моҳ мондага ҳуҷҷат. Хоб, ба чанд сомон ҷои сумгириш? Сумгириш 36 000. 34 такат надодем чака. Худи ҳами сар кунам. Номеро телефон таб монем. 4 0 21 хоб 067. Хоб, бачаҳо, ман номеро шама мемонам, занг мезанем, хай бо барои шумо пурратар маълумот метаҳад. Хай бо ин вақтҳо нест ҳастиям шаб. Мерседес Е класс, бачаҳо, солаш 2004. 2005, бачаҳо. Хоб, номерам дора, объёми мотор 2,8 газ, бензини холӣ. Боз як салон ша мегирем, бинем салон ша. Хоб, 166 000 пробега, коробкаш автомат, кондиционер кор мекунад. И баъд ҳам родной краскашо худ калиши? Не, родной, акик бампер, бамперош краска худаги, аю мақсад дигар хеҷош Э, задаги, пусидаги? Вообще. Ҳуҷҷатҳо чандхайнаи ба? Як сол. Ба чанд сум гуфти нақша? 76 та. Ба чанд қарасхо дорака? 12 13. 12 13 литр расход доштаи, бачон. Нарша ҷои ҳамин сунгириш 75 000. Номеро шама мемонам, занг мезанем, хай бо барои шумо пурратар маълумот метаҳад. Номеро телефон табгу акамонем. Бо ман номеро шама мемонам, занг мезанем, хай бо савдо мешавад. Тико, бачо, солаш 98, последний моделаш. Хоб, Узбекистон ки? Узбекистон. Хоб, бензини холи. Ҳай, касое ки маъқул бошанд, метавонем, бачаҳо, занг занем. И баъд ҳам родной краска ё ха? Задагӣ, пусидагӣ? Пусидаги, ягон задаги, ягон. Боз як салон шом бинем, бачаҳо. Хоб, 299 000 пробег дорад, қариб 300 000. Коробкаш хай механик да. Ҳуҷҷатҳо чандхана гуфти, ака? Як сола. Баъд ҷои сунгирӣ чанд сума? Чанд сум гуфтеса? 10 000 сомон, бачаҳо. Хай, номероша мемонам, занг мезанем. Хоб, 971 42 33 кор мекунем хам номро. Кашишиш, состояниш, ходовой, амортизатор ҳамаш хойдавия. 015, бачаҳо, солаш 2004, объёми мотор 1,6, бензини холия. Хоб, тонировкам кардагия. Боз як салон ша. Коробкаш механик, телевизор, камера ҳамаш хойдави кор мекунад. Боз як хафоам мегирем, бинем. Масъалаи ходовои, задагӣ, пусидагӣ чӣ хеле? Ҳуҷҷатҳош хай, тонировкаш чанд? 6 моҳ. Баъд ҷои сунгирӣ чанд сум меракам? Чанд сум гуфтеса? 24 та. Номерои телефон таб монем. Бачаҳо, номеро шама мемонам, занг мезанем, хай бо барои шумо пурратар маълумот метаҳад. 954 22 954 22 54. Имо, Вайбер, WhatsApp ҳама чӣ дорад. Ҳам мегафон. Хоб, ина, бачаҳо, як Toyota Fielder дига, солаш 2007 май. Объёми мотораш 1,8, бензини холи. Европа бошад ка? Японка. Баллонаш 17. Боз як салон шам мегирем, салон шам бинем. Хоб, чорт электропакет. Коробкаш автомат, кондиционер кор мекунад. Хоб, ду дари қафо қати тонировка доштай. Ака, баъд ҳуҷҷатош қай, тонировка чанд қай? Як сола. Баъд ҷои сумгирӣ чанд сум мера? Хоб, 65 ҳазор, бачо, номро шаимонум, занг мезанем, хайбо барои шумо пурратар маълумот метаҳад. Хоб, 988 52 05 05.